ассалому алайкум ватанони зиндаи саломат хонҳоба сарбаланд бошед. Дар комментария касе нависааст, ки пайғамбари мо сангсор мекарданд, ишкамаи гурда бош оварда мепартофтанд, ҷодугар мегуфтанд, шоир мегуфтанд, девона мегуфтанд. Бале, аммо пайғамбари моро бинед, ки фарқаш аз мо он аст, ки то охири замон қиссаи онро мекунанд. Хеле, аммо қиссаи умматонашро то охири замон намекунанд. Бахусус занро маро қиссамро он кас мекунад аз сари ин ки қанча занат мисол дашном заданша, таҷовуз карданша, мисол санг задан, тӯҳмат карданша, мисол маро ён кас маро ёд мекунад, ёд намекунад. Бинед фарқи мо аз пайғамбар чи аст. Барои ҳамин ман бояд гуфта равам қиссаамро, ки то ба инсонҳо дарс шавад. Ман барои қисса накарда истодам, ки барои ман дилсӯзӣ кунед, бечора гӯед. Ман гуфтам, ки бечора нагӯед маро. Ман барои қисса кардам, ки инсонҳо дарс ибрат гиранд, ки пас аз қиссаи талх зиндагӣ ба охир намерасад, зиндагӣ давом дорад. Лекин мо аз пайғамбарон фарқ мекунем, ки мо хуни шайтон дорем, мо гуноҳ мекунем. Пайғамбарон хуни шайтон надоштанд, онҳо гуноҳ намекарданд. ва қиссаи онҳо то охири замон мемонад, қиссаи мо то охири замон намемонад. қиссаи моро ана ҳамин рӯз шуниданд, ҳамин рӯз фаҳмиданд инсонҳои ҳамин асри мо, ними замони мо, инсонҳои замони мо ба касе қисса накарданд, онҳо намегиранд қиссаро. Пас аз инсонҳое, ки пас аз сари инсоне, ки ҳозир ҳастанд гузаштанд, касе қиссаи манро намекунад. Мекунад он кас? Намекунад. Барои чӣ? Барое ки аз қиссаи ман касе китоб наменависад. ҳатто китобнавистан мумкин ҳаст нест намедонам. қиссаро агар дар китоб бошад, ҳатто китобро намехонанд ҳозир инсонҳо. фарқ дидед? фарқи мо бандуҳои оддӣ аз пайғамбарон байни замин осмон мо фарқ мекунем. барои ин ба сари мо ситам ки карданд, зулм карданд, моро онро ошкор бояд кунем дар зиндагиямон. барои он ки пас аз марги мо ҳеҷ кас онро ошкор намекунад. ҳеҷ кас аз номи ман омада китоб наменависад, ки пас аз сари ман гӯянд, ки ҳамхел мусалмон занро ситам карданду сабр кард, тоқат кард ва пешравиҳое расид, ба ҷойҳое расид, ки ӯро шогирдонаш қадрдонӣ мекунанд, шогирдонаш онро мисол ки сипос мегузоранд. мана дар комментари ман шогирдам нависааст, ки дар донишгоҳи исломӣ шумо устоди мо будед. дидед, то ин вақт менавистанд, наменавистанд. ман видео кардам, худамро бо инсонҳо ошкор кардам, ба инсонҳо шиносонидам. пас пайдо мешаванд шогирдони ман якта якта ба ман сипосгузорӣ мекунанд. ман дар зиндагиам бояд ки сипосгузории инсонҳоро бинам. дар зиндагиам бояд инсонҳо ба ман қадрдонӣ кунанду қадрамро бидонанду маро ҳурмат эҳтиром кунанд. пас аз мурдан ҳеҷ кас маро ёд намекунад. пас аз мурдани ман, пас аз мурдани ягон занро дидед, ки дар ягон қиссаи мусалмонҳо ягон занро қисса карданд. ғайр аз ҳамсари пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳадисҳо гуфтанд, аз ҳамон ҳаст, ки бо он ҳам ҳамон ҳамсари пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам дигар бо мусалмонҳо санг мезананд. дигар мусалмонҳо онро бисёр гапҳои бад мегӯянд. ҳамсари пайғамбари Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам санг мезананд, суханҳои бад мегӯянд. баъд аз сараш шумо фикр мекунед маро пас аз сарам касе ёд мекунад? албатта ки не. барои ҳамин Саид Давод рост мегӯяд. мо донишмандҳо, босаводҳоро дар зиндагиамон моро ёд кунед. баъд аз мурдан мо инсонҳои оддӣ ҳастем. моро ҳеҷ кас ёд намекунад. дар зиндагиам мегӯяд, ки накардӣ ёд, пас аз мурдан макун фарёд. моро дар зиндагиам моро қадрдонӣ кунед ва қадри суханҳои мо бирасед. ман як ҳадис, як оятро ба шумо мерасонам, як панду насиҳат, як мисолро аз ҳаёти гузаштагонамон, аз касе фаҳмидам, аз олиме фаҳмидам, аз падарам суханеро фаҳмидам, аз модарам фаҳмидам, барои шумо мисол меорам, панду насиҳат, ки гирем барои шумо оянда насли наврас, насли хуб шаведу дар оянда насли хуб аз шумо бимонад. лекин мо ҳеҷ гоҳ як чиз фаромӯш накунем, ҳамватанони азиз, ҳам забонаним, ҳам дини ман. ҳеҷ гоҳ ягон нафари мо мисли пайғамбар шуда наметавонем. медонем барои чӣ? барои он ки онҳо интихоб кардаи Аллоҳ таоло буданд. онҳо хуни шайтон надоштанд. мо хуни шайтон дар мо ҳаст. мо интихоб карда нестем. онҳо гуноҳ намекарданд, мо гуноҳ мекунем. онҳо хато мекарданд, тамом, гуноҳ намекарданд. лекин мо ғайри пайғамбарон гуноҳ ҳамаи мо мекунем. ҳеҷ кас бегуноҳ нест. ҳеҷ кас дар ин дунё бегуноҳ нест. мегӯяд ку шоири бузургвор, ки дар ин дунё ки гуноҳ накардааст бигӯ, мегӯяд. умари хаёл мегӯяд, ба фикрам хато накунам. фарқи байни ман ту чист мегӯяд, бигӯ, пас парда биафтад. фарқи байни ман ту чист бигӯ, дар ин дунё ки гуноҳ накардааст бигӯ. дар ин дунё ҳеҷ кас бегуноҳ нест. ҳеҷ кас бегуноҳ нест. ягон каси мо, на шумо, на ман, на ягон кас. ҳар як каси мо гуноҳе дорем. гуноҳе кардаем, ки тавба кардем, гуноҳе кардаем, ки фаромӯш кардем, тавба накарда аз дунё мерем.
اون گناهی که بنده کرد و فراموش کرد توبه نکرد، الله تعالی مهربان است میبخشد. اون گناهی که ما کردیم توبه کردیم، الله تعالی اینجوری میبخشد، با اون گناه برنمیگردیم. بله، برای همین من در اینجا سخنهای شما رو هم فکر هستم. بله، ما باید صبر کنیم و با هم فکر نیستم که ما هیچگاه اون رو نکشوده عیان نکرده از دنیا باید نرویم. من از بیمار هستم. من پیش از دنیا گذشتن فکر کردم که با هموطنان قصه‌ام رو بگویم. قصه‌ام رو من نمیگفتم. شما از کجا میفهمیدید که همین گونه زنی بوده است که پس از چونی قصه تلخ با زندگیش رو خوب کرده است و رفته است و علم رو گرفته است و چقدر پیشروی در حیاتش کرده است و با پیشروی کرده ایستاده است. شما این گونه زن رو دیدید در آنجا؟ البته که ندیده. نیست. مثل من زن در جهان نیست. و شما با یک ویدیو دیگه میکنم میگم که همین گونه زن مثل من هست و به چی واقعا اومده رسیده است. بله، در تاجیکستان. خب این ندارم شما.